Yo, Sayod, Fit, Maya баъди чанд моҳи гузашта фаҳмидим пиштиву чашмои химори лаънатит чӣ сирри асроре доштай. гӯш кун. давраи мактаби сарм хамакта мерафтум ахири мактабам расид маркази теҳсӣ мерафтум ми ҳаёти ду рӯза ба бачае рӯпарум кард рӯз то рӯз гап зада ҳаёти мара дигар кард байни мо меҳр пайдо шид ваъда додем ҳамдигарда ки то ахир мемонем табари ҳамдигарда рӯз то рӯз меҳри зиёд рӯзои ширин доштем бари ҳамдигарда будем барқаскорӣ надоштем рӯзои ширин мегузашт байни мо романтика буд ҷанги разбор ҳақорат мо байни мода набуд хостаи ту буд ки ма маркази тести супорум оянда духтур шуда ба назди ту бар бигардам ту фармацевта буд кади мехости ма ҳамширашам баъди хатми таҳсилим хизмати очай ту дашам лек тақдири номард хостаи ма буд ту нашид ту мехости ҳамширашам лекин афсӯс ки нашид тақдир дига чӣ вибр кард раҳи мо ай ҳам ҷудо шид ихтисоси ма дига чӣ барқаскори ай ту сар шид баъд вохӯрӣ ба дугонам таи домон оварданат соати 12 шаб таи борон да гаштанат ҳарду мара занг мезадем ки берун буро майхона соат 12 шаб буд иҷозат надодан мара гуфти ай балкон нигоҳ ки дугонат қатъи хушбахтам да назари ту пас будам леки пасти тура дидам имшаб бо хоб накардам навистам дар рӯи дилма имшаб бо ёд кардам чашхимори лаънатима ба ӯ чашмакои химориш мара фиребам кад ишқи пок нисбаташ дошам неке таи хокаш кард гуфтам чашмои химориш чӣ сирри асроре дорад неке дил бовар накард бовар кард чашмои химора ҳушм барош мерафт вақте тарафу механдид Sayod имрӯз пушаймонай ай рӯзе дар ту ошиқ шид пишти чашмои химора ду қадар сирри асрор тухми саг да 800 сол нестим дар кор майли ма ғам бихӯрам ғамои тӯи беномуса майли овора бигардам ай ғами тӯи даюса бу чашмои уқобид мара шикор карда тонист лаънат ба чашмои химорат ки гирёнам карда тонист хаста шидам ай ҳаёт вақте рафти ай барам Sayodера гӯш кардести Sayоди пешина нестам ирӯзо ғам дорам ай пишти чашмои химортай сабаби пир шиданам у чашмои лаънатитай гуфтам бо дӯст дорид кунам болои иқа коре карда номус иҷозатам надодо бар падарат лаънат у чашмои химорит ба дидан химорӣ ай пишти у чашмои лаънатит чанд қадар ҷазирӣ ай ба иқа корӣ кардат ҳамиқа гапат мегум дига корат надорам тира ба худо меспорам